мумкин шумо дар бисёр киноҳо дидагӣ бошен ки одаме ки дар нақши асосӣ бозӣ мекунад, агар ки ягон гуноҳ кунад, дар як зиндоне ки дар таҳхона қарор дора мепартоянша ва дар уҷа тарай, намнокай, торикай ва ба як тирезаи майдаҳак хӯрокира мепартоянд дар пешаш дар як рӯз як бор ки ҳамурам бо ӯ ба як ҷанг разбор аз тараканову аз дигар ҳашаротҳо кашида мегира мехӯрад. Ва бештар мо дар киноҳо ҳолатҳоеро мебинем ки зиндон таги дарбороа, яъне ки дарбори подшоҳай ва падвалои ҳамуда зиндоно кардагия ки касе ки гунаҳгор шавад дар ҳамуҷа ӯра зиндонӣ мекунанд, мебанданша, азобуш метиҳанд, дигар чизо. Не ки на ҳама чизе ки дар кино мебинем ин ростай ва ман намегум ки дар кино страшни бад нишон метиҳанд ё ин ки дар кино хубтар нишон метиҳанд. Ман ҳамқадарша мегум ки дар кино камтарак тағйир метиҳанд барои интерес нишидани кино. Дар асл дар замони пешина чӣ гуна буд зиндоно ва чӣ гуна одаморо азоб медоданд, барои чӣ гуна гуноҳҳо, ҳамаира шумо дар ин видео мебинед. Ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва барои мухлисони варзиш гуфтанем ки агар ки шумо бихоҳед дар ҷанговаро бозингаро сумкор кунед, ба ссилкаи дар комментария закрепшида метавонед бигзанед, регистратсия кунед ва ближайши ҷангу бозиёро ҳам дар ҳамуҷа бинед ва ҳам дар дастаҳои дӯстдоштаи худтон ё ин ки ҷанговарои дӯстдоштаи худтон сумкор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзанед, регистратсия кунед ва истифода бурдани промокода фаромӯш накунед ки ба ёрдами промокод дар депозити аввалтон то 6500 рубла метавонед ки бонус ба даст биёред. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепичидагия. ва чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, зиндонҳое ки мо дар киноҳо мебинем ки нишон метаҳанд зиндонҳои қадимара дар давраҳои қадим, дар асл ӯ хел набуд. Пас чӣ ба ӯ хел нишон метаҳанд? Бисёри и аз ҳисоби нависандаҳо ё ягон одамое ки давраҳои пеша нақл мекарданд аз тарафи ҳамуо мешавад. Мисол барои оне ки хонанда да интерес нашава ҳамун китобе ки нависанда нависондагия, ӯ бояд ки максимална ҳаракат кунад ки ӯра образ битад. Ва баъзе чизое ки дар киноҳо истифода мебаранд аз сабаби расмои вымышлени, яъне ки сохта шудагия. Мисол мегирем, дар як картинка ягон художник нишон метаҳад зиндонҳои даври қадима. Як одам агар камтарак нақл карда боша, бо ду одами дигар нақли ӯро образ дода ва расомда бо вабше гарени омада мераса. Ай рассом боша дар навбати худаш барое ки бо картинаш боле ҳам интереснитар бутова ин кора ябора образ метаҳад. Ва дар охир режиссёрро, одамое ки кино снимат мекунанд дар ин бора, бо убои қайдига образаш метаҳанд, мешавад чизе ки мо имрӯз мебинем дар киноҳо. Но албатта ин маънои ӯра надора бо мегум ки одамо дар даври қадим дар зиндонҳо ба условияи хеле ҳам зур зиндонӣ мешиданд. Не, ман ҳамин қадарам мехоҳам бирасонам ки чизе ки мо дар кино мебинем дар асл тоҷ футоҷ ӯ хел набуд. Яъне ки дар чӣ хел условияҳо нигоҳ дошта мешиданд маҳбусон, чӣ хеле ки дар боро барои аъзоҳои оилаи каролову одамои айтабақҳои баландбудагӣ сохта шудагиянд ҳамроҳи хизматгорои ӯ. Албатта ки дар бор ҷойҳош хеле ҳам кам буд ва аз ҳамин сабаб зиндон падвалои ӯра, яъне ки ҷойҳое ки дар кор набуд ҳамун ҷойҳоро мекарданд ва ба ғайр аз дар боро ҷойҳое ки одамо зиндагӣ мекарданд падвалои ҳамуоро ҳам ҳамчун зиндон истифода мебурданд. Ман намегум ки зиндонҳои ӯ вақт комфорт набуд, одамо кайф мекарданд, не ки бештаре ки одамо танқисӣ мекашиданд, азоб мекашиданд дар зиндон и скуч набудани ҳамун зиндон буд, махсус барои одамое ки бой буданд. Бисёриҳош метонистанд ки дар даруни ҳамун зиндон свободна бугарданд, прогулка кунанд, мисол ҳамун падвалда, яъне ки бастагӣ набуданд. А одамоеро ки мебастанд себқати чӣ хеле ки мо дар киноҳо мебинем, ин ҳамаи зиндониҳо набуд. Ин танҳо ҳамоеш буданд ки слишком бесари бад буданд, гӯш намекарданд ва ӯро мебастанд. Ва ҳатто буд одамое ки рӯз ӯро иҷозат медоданд ки ба берун бароянд. Ва чӣ хеле ки дар достонҳои қадима омадагие ки буд ҳамин хеле махсус чоҳҳое ки одама мепартофтанд, яъне ки маҳбуса мепартофтанд дар ҳамун таҳу, дигар аз ӯ ягон кас ягон хабар намеёфт. Ӯ дар уҷа мемурд, худаш мерафт. Ва ба гуфти мутахассисое ки дар ҳамин соҳа кор карда таҳқиқот гузарондагиянд, ӯ мегӯянд ки ин кор ягон асос надора. Ихе гап бале буд дар асл ҳамихе ҷойҳо, не ки чӣ хеле ки ӯро муаррифӣ мекунанд, ихе набуд. Агар ҳозирам желающий ба Европа рафтан боша, ҳозирам шанс ҳаста, яъне ки рӯйхати вакансия, яъне ки ҷойҳои кори холиро шумо дар болои экранатон дидестен. Аз Европа ҳам хеле дархост шудагие ки ҷойҳои кори холӣ ҳаста. И то 5-6 ба фикрам бародаро и вечно неста, и шансаш шумо метавонед ки ҳайдаст битен. Ба ҳамин хотир агар одамое ки бошанд желани рафтанда ба Европа, одамо метавонанд ки бираванд. Чӣ гуна одамое ки дар Қазоқистон, дар Россия ҳастанд, ҳамин процесси кории шумо да документация да барои рафтанаш ҳамаи чиза маблағ
сарф мешавад ку ҳамаи маблаға бардора шумо 50% метен 50% ҳамон ширкате ки шуморо файрод кардаиста ӯ мета барое ки шумо дар рафтан осон шавад ва баъдан вақте ки мерен дар уҷа ҷои кора мебинен кор мекунен устроиться мешин дар кор хушрӯ ҳамаш ай ойликтон баъд боқимондашам метен номерои ватсапе ки дар боло экран дестен бардоро подробна ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд бинависен шанс ай даст натен. албатта агар ки ба замони ҳозира муқоиса кунем дар уҷа тозагӣ риоя намешид не ки шумораи мурдан кам буд аз оне ки нақл мекунанд дар таърих дар ӯ вақт аз зиндон гирехтан пасравнени ҳозира замон камтар буд ва ин як чанд сабаб дорад. сабаби якумаш ҳамине ки зиндонҳо хеле ҳам хуб нигоҳ дошта мешид ва хеле ҳам хуб маҳкама буд барои одамое ки мисол ӯ одам мумкин нест баромадан ва мисол чӣ хел бигӯм махсус заключёниҳо махсус зиндониҳо хуб нигоҳ дошта мешид яъне ки возможности гирехтан аз уҷа набуд. боз як сабаби дига астае ки кам мегирехтан заключёниҳо ин сабабаш сабаби условияи худи зиндон буд яъне ки маҳбуса хӯрок медоданд ва ҷое дошт ки ӯ хов рава. албатта дар ӯ замон ин хел условияра ҳатто на ҳама одаме ки дар берун озод мегашт дошт. агар ин хел сравнит кунем разница байни зиндонию озод фақат дар чӣ буд ки ин одами зиндонӣ дар як подвал хов буд мехӯрд хов мерафт ягон кор намекард. одамое ки дар берун будан барои оне ки дар як ҷо хов раванду бихӯранд гишна намонанд аз саҳар то бегара кор мекарданд. ин қадар разница дошт ки зиндонӣ бекор буд тамом. ва бештар ҳуҷраҳое ки дар борҳои пешина мебинанд одамо ӯра ба зиндон баробар мекунанд яъне ки фикр мекунанд зиндон буд дар асл бештар ихе ҳуҷраҳои майдаак махсус ҷо барои нигоҳ доштани чизҳои қиматбаҳо истифода мешид ки дар уҷа деворҳои ӯ хеле ҳам ғафс буд ва дарошон хуб маҳкам буд. ҳамчун чӣ хел бигӯм ҳамчун сейф истифода мешуд на ин ки ҳамчун зиндон. ублиет ё ин ки қопчаи сангӣ яъне ки махсус тюрмае ҳастае ки дар борҳои асрои миёна дида мешавад. ин ба монанди колодец буд ки дар болои болош дар дошт. не ки то ҳозира баҳсҳо меравад ки дар асл ҳамин ҷоҳо ҳамчун тюрма истифода мешид ё ин ки ҳамчун кладовка барои дарбор. ублиет яъне ки ҳамин қопчаҳои сангӣ мисли як чоҳе буд ки одам ба дуруни ӯ танҳо ба ҳамун сурохӣ ворид мешид ки дар потолокаш ҷойгир буд. ангслох меномиданд ира дар ӯ вақт. не ки дар дуруни ӯ ҷо набуд ки одам хоб рава. барое ки одам вориди ин чоҳ шава уда банд дар кор буд ки ба банд бихамба ё ин ки ба лестница. як хелеш ҳатто ҳамин қадар танг ҳамин қадар борик буд ки бештари маҳбусҳо агар дар асл ира ҳамчун тюрма истифода мебурданд танҳо дар дидани хеҷо ӯро ба фикрам ки паникаи ҷои танг фаро мегирифт ва мумкин хуча мекашт пешаи дариҷа ҷогир шидан барое ки уҷа нам дошт тар буд ва агар одама дар уҷа ҷо ҳам мекарданд мумкин ки як ҳафта ҳам намекашид мемурд мерафт. кира ва барои чӣ сабаб ҳабс мекарданд дар асрҳои миёна. шахсоеро ки дар ӯ вақт ҳабс мекарданд ӯ ритсарҳои асиршидагии ҷангӣ буданд ё ин ки дигар аъзоҳои дарборо. ӯро баъдан ё ин ки мехариданд ё ин ки иваз мекарданд ба ягон чизи қимати дига ё ки ба ягон дагавори дига. бисёри ӯ политические одамо буданд ки карол ӯра киштан намехост ба сабабҳои махсус. мисол буд ҳолатҳое ки бародарои радноёи худи кароло мешиданд ки ягон гуноҳ мекарданд ӯра ҳабс мекарданд не ки киштан намехостанд. яъне ки оддӣ када фаҳмонем ӯ маҳбус неву асир буданд. муддати нигоҳ доштан дар тюрмаҳо дар ӯ вақт хеле ҳам кам буд ва дар обществои ӯ вақт ҳисоб мекарданд ки одама барои гуноҳаш зиндонӣ кардан ин хатоа. яъне ки тюрмара бояд истифода мебурданд барои қарздоро. аввал одам гунаҳгор мешид агар ӯра штраф мекарданд ва одамое ки ин штрафа спорида наметонистанд баъдан ӯро маҳкам мекарданд яъне ки асир мешид ва албатта ки баъдан оқибати нигоҳ доштани ҳамин намуд зиндониҳо ба мушкилии хеле калон мубаддал мегашт. яъне ки буд зиндониҳое ки ҳамин қадар қашоқ ҳамин қадар камбағал буданд ки мисол ҳамун штрафе ки барои ӯ гузошта шидагия ягон кас ягон наздикошон ё ин ки хачон супорида наметонист ки ӯ аз зиндон озод шавад ва ҳатто расходое ки дар зиндон мешид ӯро ҳам пӯшонида наметонистанд. мисол расходи хӯрока расходи охрана ва аз ҳамин хотир ҳисобида мешид дар ӯ вақт ки одамое ки камбағаланд умуман зиндоншон накунанд ба он хотире ки ин вообще невигодное. тасаввур кунед ки одама барои ягон гуноҳаш дар як ҷо маҳкам мекунӣ ки ӯра обеспечит мекунӣ хӯрокашао ва посбонора барои ин кори яъне ки барои ӯра нигоҳ кардан ойлиг метӣ. получается ӯ гунаҳгор ҳам гуноҳ кардагиай ҳам бо минус овардистай. барои ягон гуноҳи уголовни ё ин ки даздӣ тамоман маҳбус кардан пешбинӣ намешид. бештари вақт ихе одамора ҳукми қатл медоданд. агар ки гуноҳҳошон камтар мебуд ӯра метонистанд ки қамчиншаб кунанд ё ин ки барои даздӣ дастша бубаранд. барои гуноҳҳое ки ӯ қадар вазмин набуданд просто ӯра қамчиншаб мекарданд
ё ин ки махсус стол буд, позорный стол дар ҳамуҷа мешунонданшон. бисёри маҳбасҳо ҳамчун изолятори муваққатӣ истифода мешид. муваққатан дар уҷа мемонданшон то вақти сроки наказанӣ омадан. мисол одама бояд ки мувофиқи гуноҳи худаш қамчин бизананд, наметавонанд ки бигиран биёранд сразу қамчиниш бизананд. муваққатан дар як ҷо нигоҳ дошта мешид ҳамон одам то вақте ки хай вақт биёвана ӯро наказат кунанд. ба дор меовезанд, 20 зарба ба қамчин мезананд, дастша мебаранд ё ин ки дигар корошон. И вобаста буд аз решении суд. дигар гуноҳе ки барои ӯ одаморо ҳабс мекарданд, и ғуломи галерни ном дошт ки одаморо дар карабл ба занҷир маҳкам мекарданд ва маҷбуршон мекарданд ки карабла ба воситаи ҳамин хел кирчакҳое ки ҳаст карабла ба ҳаракат меёрӣ дар карабл кор кунанд. яъне ки ҳамчун муҳаррики карабл ӯро маҷбуран истифода мебурданд дар караблҳои ҳарбӣ ё ин ки тиҷоратӣ. ба маълумоте ки дар китоби Гелтнер дар бораи турмаҳои асрои миёна оварда шудагиай, ба ҷои ҳуҷраҳои майдак оғоз кардагианд сохтани махсус ҷойҳои калон барои истифода шудан ҳамчун турма ё ин ки ҳамчун ҷойҳои муваққатӣ барои то иҷро шудани наказанӣ. тақрибан соли 1250 оҳиста-оҳистаи корро оғоз мекунанд аз тағйироти турмаҳое ки аллакай буданд ва баъдан шурӯъ мекунанд ба сохтани махсус ҷойҳои калоне ки танҳо барои маҳбусҳо истифода мешуд. хеле ки дар аввал гуфтем, аввал изданиёе буданд ки дар болош одамҳо зиндагӣ мекарданд ва падвалои ӯ ҳамчун турма истифода мешуд. а баъдан месозанд махсус ҷойҳои калоне ки танҳо барои турма истифода мешуд. ҳатто ҳамин помешениҳое ки махсус барои турма сохта шудагӣ буданд, дар ҳамин ҷо ҳам қарздороро мешунонданд. яъне ки одамое ки ягон гуноҳ кардагианд ва ӯро штрафоват кардагианд, дар ин ҷо муваққатан мешунонданшон то вақте ки наздикои ӯ ягон хештабурои ӯ қарзи ӯро биспорад. дар аввали асри 14 дигар хел гунаҳгороро ҳам оғоз мекунанд дар ин ҷо шунондана. не ки то охири асри 15 ҳам буданд дар ин ҷо одамое ки просто қарз доранд ё ин ки интизоран судшона барои анҷом додани приговор. сохтани турма барои ислоҳ шудани заключёниҳо тақрибан ҳисобида мешавад аввали асри 17. яъне ки махсус ҷо месозанд барои он хотире ки одами гунаҳгор дастаточна вақт дора ки гуноҳи кардагии худашда иқрор шава ва пушаймон шава то ки дигари кора накуна. дар умум условияи нигоҳдории маҳбусон дар зиндон вобастагӣ мекард аз статуси ҳамун худи маҳбус, яъне ки ӯ аз кадом оилаи дар кадом мақому дар кадом вазифа пеш аз зиндон шиданаш буд ва ё ин ки чӣ гуна атнашени дора нисбати ҳамун одам, ҳамун мардай занай касе ки боша фарқ надора, карол ё ин ки аъзоҳои оилаи карол ва одамои бойҳо ё ин ки аъзоҳои дарбор эҳтиромона рафтор мекарданд. мешид ҳолатҳое ки хӯрока як чанд маротиба дар рӯз меоварданд ки дига одамон дар як рӯз як бор ё ин ки дар ду рӯз як бор ва дар ҳуҷраи одамое ки ай табақаҳои баланд ҳастанд мебел буд, столое ки ӯ метавонистанд хат бинависанд ва ҳатто барои баъзеҳошон хизматгор буд дар маҳбас. не ки дар ӯ вақт агар ки шумо аз шумораи халқи камбағал, халқи оддӣ мешиден, камтар шумода душвортар мешид. яъне ки шумо маҷбур мешиден ки дар як рӯз як маротиба нонтон бутан, дар махсус ҳуҷраи торик ва хунук хоб равен, боз ҳамроҳи чандин каси дигар мисли хитон. бале, тахонаҳо буданд ки ҳамчун зиндон ӯро барои маҳбусон, барои зиндониё истифода мебурданд. буданд ҳолатҳое ки маҳбусоро хеле ҳам азоб медоданд, не ки ё махсус ҳолатҳо буд, ҳамаши хел набуд. хеле киро дар таърих нишон метаҳанд ки как будто ҳама ҳамин хел буд. не, аз ҳама азоби сахта ҳамон одамое мекашиданд ки махсус одамо буданд, махсус заключёниё буданд ки проблемаи шахсӣ доранд бо подшоҳо ё ин ки просто ӯро бад медиданд. ва аз ҳамаи маълумотҳоро дида фикр мекунӣ ки аз ӯ асро то асрои мора дар баъзе кишварҳо ягон чӣ тағйир наёфтаем. бародаро, барои оне ки видеоҳои ояндаро пропустид накунед, дар канал обуна шудана фаромӯш накунед ва видеоҳои пешинаро ҳам тамошо кунед. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.